ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам, ман Ҷамшедиёров ҳуқуқшинос ҳастам ва мехостам як мавзӯеро ба шумо имрӯз фаҳмонда диҳам. Гап сари он меравад ки саволе пайдо мешавад ки оё шахсе, оё фарзанде ки берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон, фарз мекунем ки дар Олмон таваллуд шудааст, аз шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон таваллуд шудааст, ӯ ба тарзи автоматикӣ шаҳрвандии Тоҷикистонро мегирад ё ин ки шаҳрвандии ҳамон кишваре ки дар он таваллуд шудааст. Мисол мегирем Олмон, Русия, Канада, Франсия, ягон давлати дигар. Ин аст ҳамин мавзӯи ҳамин рӯзаи мо ва мо дар ин навбат дар бораи тартиби шакли ё ин ки асосҳои соҳиб шудан ба шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба шумо фаҳмонда медиҳем. Ба ин мавзӯъ талаботҳои моддаи 12 ва 13 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавоб мегардонад. Агар назар андозем ба моддаи 12 ҳамин қонун, дар он ҷо асосҳои соҳиб шудан ба шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон оварда шудааст ки ман ба шумо мехонам. Ҳамагӣ 4 асос ҳаст барои он ки шахс шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистонро соҳиб шавад. Якум ин аз рӯи таваллуд аст, гуфти рӯсо параждению, аз рӯи таваллуд. Дуюм, дар натиҷаи қабул намудани шаҳрвандӣ, мисол шахсе ки шаҳрванди дигар давлат аст ё ин ки шахсе ки дорои унвони бешаҳрвандӣ дорад, метавонад шаҳрвандиро қабул кунад. Сеюм, ин дар натиҷаи барқарор намудан ба шаҳрвандӣ, яъне ки шахсе ки дар гузашта шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон буд, шаҳрвандиро аз даст дод, аз сар метавонад ки боз шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон шавад. Ва роҳи дигараш ин бо роҳи интихоби шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон дар сурати тағйир ёфтани сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон. Таърихи на чандон дури гузаштаи мо нишон медиҳад ки якчанд маротиба ва ҳоло ҳам шояд ки ягон чунин тағйироти сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам гузашта бошад, вале мо хабардор нестем, чунки ҳукуматдорон дар бораи ин як сири давлатӣ, ҳамчун сири давлатӣ гуфта ба ҷомеа ягон маълумот пешниҳод намекунад. Ва дар ҳамин ҳолат, дар ҳолате ки сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тағйир меёбад, бо кадом роҳҳо тағйир меёбад? Яъне бо роҳе ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон онро ба Хитой мефурӯшаду тақдим мекунад ва як бурди дипломатӣ меномад, ё ин ки ба Ӯзбекистону ба Қирғизистон медиҳад. Дар ҳамин маврид шахсоне ки бо ҳамин замин, бо ҳамин минтақа гӯё ба Қирғизистону, Ӯзбекистону, намедонам Афғонистону, Хитой супорида мешаванд, онҳо ҳуқуқ доранд ки ё шаҳрвандии ҳамон давлате ки замини онҳоро ғасб карда гирифт, ё ин ки туҳфа шуд ба он давлат, шаҳрвандии он давлатро гиранд, ё ин ки шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистонро гиранд. Ва дар ин мавзӯи имрӯзаамон мо фақат дар бораи асоси якум аз рӯи таваллуд чӣ гуна дар кадом ҳолатҳо шахс метавонад ки шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистонро гирад ва дар ин бора моддаи 13 сухан меронад. Дар бораи он гап мезанем, чунки он камтар бисёртар аст, барои он пурпечутоб аст. Барои ҳамин мавзӯъро интихоб кардем ва аз он шурӯъ мекунем. Бинед, моддаи 13 мегӯяд ки ҳамагӣ аз 9 модда аз 9 қисм иборат мебошад ва дар он чунин оварда шудааст. Мисол, дар қисми якумаш кӯдаке ки падару модари ӯ ё падар ё модари ягонаи ӯ ҳангоми таваллуд шудан аз шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд, новобаста ба ҷои таваллуд шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон дониста мешаванд. Яъне ки новобаста аз оне ки фарзанди шумо дар кадом давлате таваллуд шуд ва шумо агар волидайни ягона ҳисобида шавед, шаҳрванди Тоҷикистон фарзандтон ҳисоб мешавад. Агар шумо ҳардуятон зану шавҳар шаҳрванди Тоҷикистон бошед, фарзанди шумо ба таври автоматикӣ бояд соҳибии шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон гардад. Дуюм қисм, ҳангоми гуногун будани шаҳрвандии падару модар ки яке аз онҳо дар вақти таваллуди кӯдак шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, кӯдак шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистонро доро мешавад. Агар ӯ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон таваллуд шуда бошад ё ин ки берун аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон таваллуд шуда
падари модари ӯ ё яке аз онҳо дар ин вақт дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон истиқомати доимӣ дошта бошад. Оддитар карда мегӯем бо забони фаҳмо, агар падару модар яке аз шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон бошад ва дигараш шаҳрванди фарз мекунем олмон бошад, фарзанд фақат дар ҳамон ҳолат шаҳрвандии Тоҷикистонро қабул мекунад, агар ин кӯдак дар Тоҷикистон таваллуд шавад, ё ин ки агар ин кӯдак дар берун аз Тоҷикистон ҳам таваллуд шавад, вале яке аз ҳамин падару модар ПМЖ ё ин ки постоянное место жительства истиқомати доимӣ дар Тоҷикистон бошад, дар қайди истиқомати доимӣ дар Тоҷикистон бошад, пас ин фарзанди таваллудшуда ба шаҳрвандии Тоҷикистон соҳиб шуда метавонад. боби қисми сеюми ҳамин модда чӣ мегӯяд? дар сурати гуногун будани шаҳрвандии падару модар ки яке аз онҳо дар лаҳзаи таваллуди кӯдак шаҳрванди Тоҷикистон буда, дигаре шаҳрванди хориҷӣ бошад, дар ин вақт онҳо берун аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон истиқомати доимӣ дошта бошанд, шаҳрвандии кӯдаки берун аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон таваллудёфтаро аз рӯи розигии хаттии падару модар муайян карда мешавад. дар сурати ба мувофиқа наомадани падару модар дар давоми то 3 моҳ аз лаҳзаи таваллуди кӯдак, агар тибқи қонунгузории давлати ҷои таваллуд ба ӯ шаҳрвандии ҳамон давлат дода нашуда бошад, кӯдак шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисобида мешавад. яъне ки агар падару модар ки шаҳрвандиашон гуногун аст ва яке аз волидайни он, мисол мегирем падарашон шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аст, модарашон шаҳрванди олмон аст, ва онҳо доимӣ истиқомат мекунанд дар олмон, кӯдак дар он ҷо таваллуд мешавад, мумкин аст ки бо розигии хаттии падару модар шаҳрвандии ин кӯдак ҳамчун шаҳрванди давлати олмон эътироф карда шавад. вале агар дар давоми 3 моҳ чунин мувофиқа ба даст оварда нашавад ва дар давоми ҳамин 3 моҳ ин кӯдак шаҳрвандии олмонро нагирад, ба тарзи автоматикӣ ин кӯдаки нав таваллуд шуда шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисобида мешавад. қисми 4 модда дар бораи соҳиб шудан ба шаҳрвандӣ аз рӯи таваллуд чӣ мегӯяд? кӯдаке ки яке аз падар ё модари ӯ дар лаҳзаи таваллуд шуданаш шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигаре шахси бешаҳрванд ё шахси номаълум бошад, новобаста ба ҷои таваллуди кӯдак шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисобида мешавад. чунин ҳолатҳо ҳам мешаванд ки шахсон дорои статуси бешаҳрвандӣ ҳастанд, шаҳрванди ягон давлат намебошанд, аз шаҳрванди ҳамаи давлатҳо баромадан шахси бешаҳрванд мебошад, ё ин ки таваллуди ин кӯдак маълум нест ки аз кӣ таваллуд шудааст, падараш ки аст, мисохаи модар маълум мешавад, не ки падараш ки аст маълум нест. дар чунин ҳолат хеле ки қисми 4 моддаи 13 ҳамин қонун дар бораи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон гап мезанад, кӯдак ба тарзи автоматикӣ шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисобида мешавад. қисми 5 дар ҳолати муқаррар намудани падарии кӯдаке ки модараш шахси бешаҳрванд буда, падараш шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, кӯдак новобаста ба ҷои таваллуд шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон дониста мешавад. ба фикрам ин аллакай тафсир ҳам кардаам дар кор нест, сода нависта шудааст, маълум аст. ба қисми 6 мегузарем. дар мавриди муқаррар намудани ҳолати таваллуди кӯдаке аз зане ки шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон буда, падараш шахси бешаҳрванд мебошад, кӯдак новобаста ба ҷои таваллуд шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон дониста мешавад. дар бораи шахси бешаҳрванд ман болотар гуфтам, дар ин ҳолат боз фикр мекунам, такрор ҳам кардан дар кор нест. маълум ки агар модар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, падар шахси дорои статуси бешаҳрвандӣ дошта бошад, новобаста аз оне ки кӯдак дар кадом шаҳр, дар кадом минтақа таваллуд шудааст, ӯ ба тарзи автоматикӣ соҳибияти шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон мегирад. қисми 7 кӯдаке ки дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон аз шахсони бешаҳрванде ки ҳарду ё яке аз онҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон истиқомати доимӣ доранд таваллуд шудааст, шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон дониста мешавад. бинед ду шахсе ки ба тарзи ихтиёрӣ аз шаҳрвандии дилхоҳ давлатҳо даст кашиданд, фарз мекунем яке аз Фаронса, дигаре аз
Канада мегӯем. онҳо аз ҳамчун рамзи эътироз гуфта аз шаҳрвандӣ даст кашиданд, дар Тоҷикистон омада дар Тоҷикистон ба тарзи доимӣ истиқоматӣ мекунанд, муваққатӣ не, ба тарзи доимӣ истиқоматӣ мекунанд. Фарзанди онҳо наметавонад ба монанди онҳо ҳамчун шахси бешаҳрванд ҳисобида шавад. ӯ ба тарзи автоматикӣ шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад ва вақте ки ба синни балоғат расид, ӯ метавонад ки аз шаҳрвандии Тоҷикистон даст кашад ва худро ҳамчун шахси бешаҳрванд ба монанди падару модари худаш соҳиби статуси бешаҳрвандӣ шавад. қисми ҳаштуми моддаи 13 мегӯяд ки кӯдаке ки дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон таваллуд шудааст, падару модари ӯ номаълуманд, шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистонро доро мегардад. кӯдаке ки таваллуд шудааст, ӯро дар ягон ҷо мепартоянд, як мусуркаба мепартоянд, намедонанд дедон ба пушти дарба мемонанд ва ягон кас намедонад ки ин кӯдаки кӣ ҳаст, аз кӣ ҳаст. дар ин ҷо шарту зарур нест ки муайян карда шавад ки оё падару модари ӯ шаҳрванди кадом давлат буданд, истиқомати доимӣ ё ин ки муваққатӣ доштанд дар Тоҷикистон, чӣ гуна таваллуд шуд, инҳо турист буданд, мисол омаданду дар ҳамин ҷо таваллуд карданд дар Тоҷикистону кӯдака партофтанд рафтанд. Ягон фарқе надорад. вақте ки падару модари кӯдаке ки дар Тоҷикистон таваллуд шудааст маълум нест, шаҳрвандии онҳо маълум нест, ба тарзи автоматикӣ ин кӯдак дорои соҳибии ҳамин шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистонро бояд гирад. ва қисми нӯҳум, қисми охирони ҳамин моддаи 13 ки дар бораи соҳиб шудан ба шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи таваллуд чунин мегӯяд ки кӯдаке ки дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон таваллуд шудааст, ки падару модари ӯ шаҳрвандони хориҷӣ мебошанд, ё яке аз онҳо шаҳрванди хориҷӣ, дигар аз шахси бешаҳрванд ва ё номаълум мебошад, шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисобида мешавад, агар мутобиқи қонунгузории он давлатҳо ба ӯ шаҳрвандӣ дода шуда набошад. дар ин ҷо бояд гуфт ки муносибатҳои дипломатӣ, он шартномаҳои байни давлатҳо, байни Тоҷикистон ва дигар давлатҳо ин ҳолатро муқаррар мекунанд. агар шаҳрванди мисол давлати хориҷа дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз шахси номаълум таваллуд кунад ё ин ки аз шахси бешаҳрванд таваллуд кунад, ин ҳамон шартномаҳои дуҷонибаи байни давлатҳо муқаррар мекунанд ки ёфтани чунин шартномаҳо бениҳоят ғайриимкон аст дар ҷумҳурии Тоҷикистон. мо наметавонем гӯем ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки аз номи халқ, аз номи мо фаъолият мекунад, дар арсаи байналмилалӣ бо кӣ шартнома мебандад, дар кадом мавзӯъ шартнома мебандад, ҳарчанде ки чунин шартномаҳои дорои сирри махфӣ нестанд, вале ёфтани онҳо ғайриимкон аст. ба саволу посухҳо касе ҳам ҷавоб намедиҳад. вале ҳамин қисми нӯҳуми моддаи 13 қонун дар бораи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд ки агар шаҳрванди хориҷа дар Тоҷикистон таваллуд кунад ё ин ки яке аз падару модар, яке аз волидайн шаҳрванди хориҷӣ бошад ва дигар тарафи волидайнаш шахси бешаҳрванд ё ки номаълум бошад, ин шахси таваллудшуда шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистонро мегирад, агар қонунгузории он давлат ба ӯ шаҳрвандӣ дода набошад. камтар аниқ нест. барои ҳамин ҳам мегӯям ки бояд ки дар ин ҷо қонунгузор як иловаи дигар мекард бо ишора ба ягон зерқонуни дигар ё ки ишора ба ягон созишнома ё ки ишора ба он ки бо иловаи он ки агар ягон шартнома тибқи шартномаҳои байнидавлатӣ баста бо ҳамон давлате ки падар ё модари ин шахси хориҷӣ мебошад, дар чунин ҳолат аниқтар мешуд, маълумтар мешуд. ин фақат мо ба шумо яке аз асосҳои соҳиб шудан ба шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистонро гуфтем. чхеле ки дар аввали барнома гуфтем 4 асос аст. якумаш ин аз рӯи таваллуд, дуюм қабул намудани шаҳрвандӣ, сеюм барқарор намудани шаҳрвандӣ ва чорум борои интихоби шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳангоми тағйир ёфтани сарҳади давлати ҷумҳурии Тоҷикистон. дар ин навбат фақат мо аз рӯи таваллудро соҳиб шудани шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистонро аз рӯи таваллуд ба шумо гуфта додем.
ташаккури зиёд барои диққататон. дӯстони гиромӣ, агар савол пешниҳоде дошта бошед, метавонед бо рақамҳои зерин ба мо нависед. метавонед барномаи моро тавсия медиҳем ки ҳарчи бештар бо дӯстон наздиконатон паҳн кунед, то ин ки ҳарчанд бештар тамошобин дошта бошем. ин баҳри он аст ки дар бораи ҳуқуқ ва озодиҳои худ шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, шахсоне ки дар Тоҷикистон зиндагонӣ мекунанд, чӣ хеле ки гуфтам шахсони бешаҳрвандию дигару дигар, дар бораи ҳуқуқ ва озодиҳои худ ҳарчи бештар маълумот гиранд. ташаккури зиёд. То бозидид.